Ассалому алайкум мардуми YouTube подписчикои канали Автотиҷи. Созен хубен, саломатӣ хубай. Худо соз бошен. Ирӯз карочи 16 марти соли 2024. Ирӯза навор дорем бародар азизмо. Opel Astra F дар кузов универсал, Mercedes-Benz C-Class, вазн 2115 дорем. Вазн 2115. Toyota Verso ҳастай, Daewoo Nexi ҳастай. ба хотири шумо пешниҳод кардем. лайкҳоро бизанед, дар канал подписатсия кунед, наворои тенҷа ждат кунед бачаҳо. дар комментария бинависед кадом мошин маъқула, мо рекламаш мекунем барои шуморо. барои реклама ҳатман муроҷиат кунед. замин, хона, мошин чизе боша мо рекламаш мекунем дар YouTube каналои худмон, TikTok, Instagram фурӯхта метавонем бачаҳо. хоҳиш ҳаматон канали навай ҳама каса аддуши дастгирӣ мекунем, подписатсия мекунем, лайкҳоро мезанед, навора бо диққат тамошо кунед, эълона сар мекунем бачаҳо. беҳтарин навор шуд. мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастай ки тоза шавад бачаҳо. кузов универсал, дар кузови караван, яъне ки солиш 97 сол дар шаҳри Душанбе мошин гаштагӣ. меган 45000 мегоем. мошинча тозаи хушрӯҳ, камрасход, мотор 1.6, гази бензин, механикаи, хулас краска тоза, 4 баллон зур, моториш коробка плюс ходовойшам вазъият безеб нест бачаҳо. айни ҳол мошино бачаҳо беҳад арзон шудастанд. метавонен бихарен, кортона буд кунен. хел шансо ҳамин моҳҳои март, апрел, май мешавад дӯстон. ҳаракат кара бигирем мошиноро. 97 сол 45000 мега бо савдои хубам дурастон азиз. газ бензин қади ҳаракат мекуна. бо занг бизанед, худотон нашоти нарх навоз бо маслиҳат бикунед. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexi ҳастай ки солиш 96 сол. ҳамин мошинчара худотон дар рӯи экрандан дидесем. номеро транзит, рақамоша мондем 781. шаҳри Душанбеда қарор дорад. мега 13000 мегем. салон тоза, мошинча губковат кардагӣ. мақсад ҳай мекунем мегардем 13000 сомония. оқа қиматам нестай. муроҷиат кунед бигиренша. гази бензин бо арзон мешавад. мотор 1.6 механика. состояние мошин нормальный, миёна хулас. краскашам трешна дидагӣ нестем ба шумо. баллоно соз, дискҳо задагӣ. масъалаи даруншам созае. бо худотон муроҷиат кунед. рақамҳои ахираш 271 да занг бизанед. ҳамин наворои мо бачаҳо маъқул боша, агар дар комментария Автотиҷи ба пеш нависен, панҷи плюсара бизанен, имкон боша ҳамин историёто намонен, падилиса кунед бачаҳо. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Toyota Verso ҳастай ки солиш 2007 сол. бачакое ки любителёш ҳастен, тамошо кунед. 2007 сол, 75000 сомонӣ. мошинча чотка, состояниш танҷибад. дизел, мотор D, механика. шаҳри Душанбе 2007 сол. мошинча чихел дестен, дискҳои зур, состояни чотка. номеро транзит. рақамҳои соҳиби ҳамин мошин 887 да муроҷиат мекунед. аз номи канали Автотиҷи, блогери машҳури ҷаҳонӣ мегӯянд. аз номи мо муроҷиат мекунед. худо хоҳад ягон сум бо арзонтон мекунам. фақат дӯстон беҳуда занг назанед. ва ҳатман барои реклама муроҷиат кунед. мо рекламаш мекунем дар канали Саудо ТВ, Авто ТВ, Автотиҷи ёки TikTok, Instagram ҳаракат кара фурӯхта метавонем иншоалло. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-Class ҳастай ки солиш 2001 сол аст. рақамҳои 885 да муроҷиат мекунем. состояни чотка, 54000 сомонӣ. шаҳри Душанбеда қарор дорад. бензин, газ, моториш D, автоматика бачако. маромат кунедтон, занг занедтон, бигиретон. 2001 сол аст. любителёш бошен, агар занг бизанед, муроҷиат кунед. асе бачаҳое ки беҳад бад хоҳиш мекунанд ки Mercedes-ҳои чотка навор кунем бародарҷон.
мақсад мо пешниҳод мекунем, аз рӯи комментариро нигоҳ мекунем кадом мошине ки пешниҳод мекунам бачаҳо, мо ҳамура чикор мекунем, меёвемда рекламаш мекунем, шоби бачаҳое ки мақсад дар ғарбӣ ҳастанд тамошо кунанда бигираншанд. ҳозир подписатсия ку, лайка бизан, зангуларо бусека, чунки навбарои чотка мекунем, хабардор бошем бачаҳо шумо. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. ваз 2115 ҳастае ки ваз 2115 2004 солай. шаҳри Норак мерен, ҳамин рақамҳои 3 та 1 3 та 3 598 занг мезаненда мегӯяд сомонаи автотиҷӣ занг зестем бародарҷон 11000 будасай. состояние чӣ хел гуфта мепурсем бачаҳо, маъқул боша мегирен ша. бензини холиай, мотори 1.5 механика. мошина дидестен дӯстон, чӣ хел ҳолат дай, чӣ хел вазъият дай. ака дили ҷигарша намедонем ростӣ, мо қабулш кардем. балношам тоза хушрӯ, краскашам тоза. ҳамин хел мошинча хулас 1.5 моторш, коробкаш механика, бензини холи қатъӣ, мақсад ҳаракат мекуна. 11000 сомоне бачаҳо, 11000 сом ба забони ӯзбекӣ бигем, ҳата нафаре ки ӯзбеканда бу. 2004 сол 2115 шуд, мақсад сад наким дига охи. ҳатман ва ҳатман номерома мондам барои шумо, барои реклама кардан. замин, мошин, хона, квартира, техника, аппаратур боша. агар рӯшни рекламаш мекунем. мо дар YouTube канал дорем бачаҳо, Саудо ТВ, Авто ТВ, Авто ТЖ. ҳар се каналамон мошинои чотка мемонем, замину, хонаҳо ҳам ҳастай. барои реклама ҳатман муроҷиат кунед, лайкора бизанед, дар канал подписатсия кунед, рӯи ки чизе шумо рекламаш мекунед, фурӯхта метавонед. хайр.